сухани ҳақ тез аст ва сахт мерасад. чун касе аз ҳақиқат гап занад, вай бутоқ ё ба истилоҳи дигар занбурӯғи ҷомеа мегардад. воқеан мо дар ҷамъияте имрӯз зиндагӣ мекунем ки мунофиқӣ, дурӯғгӯӣ, риёкорӣ ва чопулусӣ саросарӣ аст. аз ҳамин хотир дар ин гуна ҷомеаҳо вақте як нафаре пайдо мешавад ки мехоҳад ҳарфи ҳаққа гап занад, мехоҳад аз ҳақиқат дифоъ кунад, мехоҳад воқеиятҳоро рӯи об барорад, гурӯҳе аз инсонҳо аз ин гуна шахсонро бад мебинанд. ба хотири чӣ? ба хотире ки инҳо ҳақиқатро мегӯянд, воқеиятро мегӯянд ва он чизеро ки мебинанд дуруст аст онро мегӯянд ва он чизе ки ғалат аст нодуруст аст онро инкор мекунанд. розгӯи тӯрӣ мебинад ягонҷода. барои чӣ бад мебинанд? маъқул нест, чунки русо мегӯянд ки охи правда глаза колид гуфтанд. ҳама мазмунаш кетем. дар барномаи қаблӣ иброз дошта будем, агар дар ҷомеа таҳдиди фаҳшу фасод зиёд бошад, сатру ҳиҷоб он тараф истад, ниқоб зарур аст. ин далелро аз тафсири олим Насафӣ ки ҳанафӣ мазҳаб аст гирифта будем. озодӣ бо чанд бонувони тоҷики мо суҳбат кардааст ва онҳо шикоят аз он доранд ки ҷавонон онҳоро гап мепартоянд. ҳама ҷо равшан буд. рӯзи рӯшан, соати 8 рӯзи рӯшан, се ҷавон истодан, ҳамашон ҳамин хел риш мондагию, ҳамин хел истодан, мерам якташ медодам, ҳамин хел бағалам худаша да ман мепартояд. ман занаки шавҳардор, фарзанд дорам. ҳозир ин хел кора чихе бисёр шудагист, бале нигоҳ намекунанд ки духтар шавҳар дорад, надорад, ҳомила аст, ҳомила нест, ин ҷиҳатҳошон нигоҳ накарда ба духтарҳо гап мепартоянд. пас чунин ки бошад, ҷомеа таҳдид не, балки аллакай фаҳш шуда истодааст. мо ки худамон аз Қуръону суннат дур шуда истодаем, оё назари Аллоҳ бароямон наздик мешавад? далел инҷо. абу ҳурайра аз ӯ Аллоҳ розӣ бошад, аз Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам нақл мекунад. Аллоҳ таоло мегӯяд: ман он гуна мешавам ки банда дар бораи ман мепиндорад ва ман ҳамеша бо бандаям вақте ки маро ба ёд меорад. агар маро дар дилаш ба ёд орад, ман дар борааш ба ёд меорам. агар маро дар ҷомеаи дигарон ба ёд орад, ман ӯро дар ҷомеаи беҳтаринҳо мегардонам. агар бандаам чун як ангушт ба ман наздик шавад, ман чун ба оринҷ наздик мешавам ва агар чун ба оринҷ ба ман наздик гардад, ман зиёда наздик мешавам. агар як қадам ба сӯи ман монад, ман ба сӯи бандаам медавам. қадамҳо яксо истаду аз фармони Аллоҳ гурезем, пас Аллоҳ субҳанаҳу таъала чӣ кор мекарда бошад? далел аз Қуръон. оё дар замин сайр намекунанд то соҳиби дилҳое гарданд ки ба воситаи онҳо хиратмандона биандешанд ва гӯшҳое ки ба он бишнаванд, зеро чашмҳо нестанд ки кӯр мешаванд, балки дилҳое ки дар синаҳо ҷой доранд кӯр мешаванд. аз ту ба шитоб азоб металабанд ва Аллоҳ ҳаргиз ваъдаи худро хилоф намекунад ва як рӯз аз рӯзҳои парвардигори ту баробар ба 1000 сол аст аз он сон ки мешуморед. чӣ бисёр деҳаҳое ки золим буданд, ман муҳлаташон додам, он гоҳ онҳоро вайрон кардам ва бозгашти ҳама назди ман аст. сураи ҳаҷ ояти 46, 47 ва 48.